дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишҳои обӣ рӯзи дуюм ва охирони чемпионати Тоҷикистон оид ба ҷудо баргузор шуд. ду рӯзи тӯлонӣ пойтахти азизи меҳанамон барои дӯстдорони гӯштини зебои ҷудо қабои идонае ба бар карда буд. дар ин рӯзи мусобиқа ҷудокорон дар 5 вазн, 4 вазн миёни мардон ва 1 вазн миёни гурдофаридон рақобатҳо сурат гирифтанд. ҷаззобтарин ва ҳассостарин рақобатҳо дар ин рӯз дар дастаи вазни 81 кг сурат гирифт. дар онум 35 ҷудокор барои ба даст овардани нишон дар ин категорияи вазни бо ҳам дастпагиребон шуданд. чӣ гуна ки пешгӯӣ мешуд, Муҳаммаҷон Абдуҷалилзода қаҳрамони соли гузаштаи чемпионати кишвар роҳашро то ба даври финале ҳамвор намуд ва дар рақобати ниҳоӣ дар рӯбарӯи ӯ Сайфиддинзода қарор гирифт. Сайфиддин то финал аз худ маҳорати олӣ нишон дод, вале дар рақобати ниҳоӣ зури бозуяш ба Муҳаммаҷон Абдуҷалилзода нарасид. дар дақиқаи охири майдондорӣ Муҳаммаҷон бо як вазари тавонист ҳарифи хишро шикаст бидиҳаду қаҳрамони Тоҷикистон дар соли ҷорӣ бигардад. Муҳаммаҷон соли гузашта низ ҷудокори рақами 1 вазни мазкур шуда буд. медалҳои биринҷиро дар ин вазн Умар Расулов ва Ҳамроз Раҷабов ба даст оварданд. اینجا به نظر می رسد که من بسیاری حریفانم را اونقدر هم حس نکردم و این از روی همون وقت‌های تمرین‌های ما که سری وقت بودن و ما یگان جا خطاگی نکردیم از روی همون بود. من برتری را در همین می‌بینم. баъдан ба рӯи татами барои ба даст овардани нишони тиллои чемпионати кишвар миёни бонувон дар вазни то 63 кг ҷонона Назарова аз дастаи вилояти Суғ бо Мавлуда Уддинаева аз тими пойтахт қувваозмоӣ намуданд. пеш аз рақобат бисёриҳо дар ин нерӯсанҷӣ бартариро ба Мавлуда медоданд, вале ҷонона Назарова бо як эътимод ба нафси олӣ тавонист ибтидо як вазари кор кунад, вале баъдан Мавлуда бо як аксулҳамла имтиёзи вазари ба даст оварда ҳисобро баробар намуд. ду даха монанд то ба хотимаи вақт ҷонона Назарова вазари навбатиро ба даст оварду нишони тиллоро ба гардан овехт. медали биринҷиро дар вазни мазкур Қурбонгул Ҳалимова соҳиб шуд. ба ғолибону ҷоизадорон медалу диплом ва ҷоизапулиҳоро раиси федератсияи ҷудо ва муовини аввалини раиси федератсия тақдим намуданд. мо бояд чӣ хеле ки ҳамин чорабинӣ дар ҳамин сатҳи ҷаҳонӣ ки гузашт, бояд варзишгарои мо ҳам дар сатҳи ҷаҳонӣ ҳам хел бояд баромад кунанд. барои чӣ ки мо дар пеш мусобиқаи гран-при дорем, мо бояд омодаи соз бинем, омодаи сахт бинем. дар вазни то 90 кг зури бозии ҳеҷ кас ба паҳлавони бо маҳорати дастаи ноҳияи тобаи марказ Ҳақназар Назаров нарасид. мушкилтарин рақобати Ҳақназар ин нерӯсанҷии финалӣ буд ки ӯ бо Умедҷон Раҷабов дастпагиребон гардид. Ҳақназар дар ин дидори бениҳоят мушкил бо ба даст овардани як вазари пирӯзиро соҳиб шуд. Акмал Муродов ҳамроҳ бо Кароматулло Ҳакимов бо нишонҳои биринҷии чемпионати кишвар дар ин сол қаноат намуданд. қобили зикр аст ки ба ҷуз медалу диплом ба ҷоизадорон маблағҳои пулӣ низ тақдим карда шуд ва барандаи нишони биринҷӣ 5000, медали нухра 10000 ва ба қаҳрамони мусобиқа 15000 сомонӣ аз ҷониби федератсия тақдим гардид. акнун ҳамин дастаи якачини ҷумҳурии Тоҷикистон ҳама якҷоя дар як ҷо омодагӣ мебинем барои берун аз Тоҷикистон дар мусобиқаҳо иштирок кардан. ин барои мо варзишгаро хеле хуб мебошад. дар чемпионати имсола масъулин тавонистанд чеҳраҳои ҷадидеро кашф бинамоянд. ҳадафи асосии баргузории чемпионат низ ҳамин буд, то нафарони сазовор баъди пирӯзӣ дар чемпионати меҳан ва мусобиқоти байналмилалӣ сафарбар карда шаванд. дар вазни то 100 кг Исроил Раҳимов бо Саидҷамол Алимардонов дар марҳилаи ниҳоӣ бо ҳам вохӯрданд. дар 3 дақиқаи аввали майдондорӣ ба ҷуз ду огоҳӣ ҳеҷ чизро ба даст оварда натавонистанд. Исроил Раҳимов баъди як усули бебароди Саидҷамол бо усули боқӣ намудан пирӯзии комилро ба худ ихтисос дод. медалҳои биринҷии вазни то 100 кг-ро Ворис Нуриддинов ва Улуғбек Раҳимов ба даст оварданд. ва билохира ба рақобати ниҳоии вазни 100 кг Мансур Раҳмонов ва Иброҳим Элмуродов баромаданд. бояд қайд намуд ки соли қабл низ ин ду сангини вазн барои ҷоизаи олӣ бо ҳам рақобат намуда буданд. Иброҳим натавонист ки қасди бохти соли гузаштаро аз Мансур Раҳмон бигирад. ин нерӯсанҷӣ ягона рақобати финалие шуд ки дар рӯзи дуюм то ба вақти илова гирафт. ниҳоятан Мансур Раҳмон бо як усули зебо имтиёзи тиллоиро касб намуду нишони тиллоро ба гардан овехт. Башири Фахриддин ва Муҳаммад Одинаев барандаи медалҳои биринҷии вазни изофаи 100 кг гаштанд. ҳамин гуна яке аз бузургтарин чорабиниҳои варзишии меҳан дар соли 2023 ба анҷом расид. маврид ба зикр аст ки дар мусобиқаи баргузор гардида тибқи радабандии умумии ҷумҳуравӣ ҷудокороне ки мақоми аввалро касб намуданд 700 имтиёз, ҷои дуюм 490 имтиёз ва ҷойҳои сеюм 350 имтиёз ба даст оварданд ва ба ҳайати мунтахаби ҷудои кишвар шомил карда шуданд.